бозӣ хеле душвор буд аз дақиқаи аввал ки чунки дидам, аммо голе ки ман задам ин на танҳо голи ман аст, голи ҳамаи даста мебошад ва мо ин ғалабаро ба тамоми мухлисони Тоҷикистон мебахшем. Как ты думаешь, кто будет в финале играть, Малайзия или Таиланд? Ба ҳар ду дастаҳо низ тимҳои хуб ҳастанд. Имрӯз тиме ки мо бо ин даста бозӣ кардем хеле тими пурқувват буд, аммо мо ғалаба кардем. Ба мо фарқияте надорад, ба ҳар дуи даста барор ва камёб мехоҳем. Дар кадоме ки тиме ки ба мо нағалтад, мо бозии хуби худро дар финал нишон додем, хоҳем дод.